салом алайкум ба ҳамаи тамошобинони ютуб, ба ҳамаи подписчикони канали АЧОИБ ТВ. имрӯз дар бораи як проект хона, 4 дар хона ва 2 коридора дар бораи расходи ана ҳамин гап мезанем. шуморо нишон метем ки чӣ чизо дар ҳамин чиз расход шид ва чанд сомон расход шидагай. масалан касе ки мисол нақша дорад ки ҳамин хонара хона андоза метавонад ки ай рӯи ҳамин проект корша пеш барад. хуб, короче инами проекте ки дидестен бари хона хелгиш 18 хелиш 9.5 18 ба 9.5 дута коридора якта дута ай ду коридор 4 дар хона мешава. короче ин тараф фундамент дидестен ҷои ай ҳама баландиш 1 метрай барои урун гирифтан ӯ тараф ӯ дигари угл 50 сантиметр омада дар 1 метр ҳавор шидагиай. хуб, короче ду хонаи байне ки дидестен ё 3.5 ба 6.5 дарози хона ҳамаи хона 6.5 бариш инай дута 3.5 короче инай дута байн дасоги байна и параву у пара 3.20 ба 6.5. короче озимо дар бораи расходиш гап мезанем. ҳамаша як ба як менависем ки чанд сомон дар ҳамин хона расход шудаги. хуб бародаро, ин расходе ки дар ҳами фундамент шудаги ина якта ба якта ман навиштагиум. ина марҳамат хушрӯ тамошо кунед. короче 60 қопча симент рафтагай 2400 сомонӣ, як камаз шебин майда рафтагай 500 сомонӣ, як камаз қум рафтагай 450 сомонӣ, як камаз санг рафтагай сангои калони блужняк меган короче 700 сомонӣ ва суми усто 2000 сомонӣ. общий расходиш 6050 сомонӣ 6050 сомонӣ. короче дар ҳами чиз расход шудагиай. хуб, ина хел бародаро, касе ки мисол агар ҳамин намуд проект махкул боша метавонад ки ай рӯи ана ҳами чиз фундаменти хонаша ай рӯи ана ҳами проект кора сар куна. хуб, дар оянда агар ҳамин намуд видеоҳо барои шумо махкул боша иншоалло мо айда хубтар ва беҳтарша барои шумо ба навор мегирем. бароям қа дар видео лайк монем, фикртонро дар комментария бинависен. боқӣ дар паноҳи аллоҳ бошед.